салом бинандагони азиз ва арҷманд. дар ин навор ман мехоҳам дар бораи ба кӣ тааллуқ доштани масҷид бароятон маълумоти мухтасар ва кӯтоҳ диҳам. аниқтараш, масҷид моли кист? Моли араб аст ва ё ин ки моли форс? манзури ман тааллуқ доштани худи бино ва ё ин ки мафҳуми масҷид ибодатгоҳ набуда, балки вожа ва калимаи масҷид аст. чунки мушаххас аст ки худи масҷид бо пайдо шудани дини ислом рабт дошта дар Қуръон низ истифода шудааст. аммо манзури ман вожа ё ин ки калимаи масҷид аст ки чӣ гуна ин калима, ин вожа аз забони форсӣ ба забони арабӣ ворид гаштааст. албатта дар Қуръон калимаҳои форсӣ низ мавҷуд аст ба монанди вожаи фил ки номи яке аз сураҳои Қуръон аст ва вожаи фирдавс ки аллакай мо дар бораи ин калима ва пайдоиши ин калима, таърихи пайдоиши ин калима барои шумо навори алоҳидае манзур гардонидаем ки мо силкаи онро дар болои навор барои дидани шумо мегузорем. албатта дар бораи калимаҳои форсии Қуръони Карим ки байни муҳаққиқон дар ин маврид баҳсам ҳаст, дар навори алоҳидаи ин калимаҳоро манзури шумо мегардонем. калимаи масҷид дар фарҳангҳои забони тоҷикӣ бо гунаҳои дигари он мазгит ва мазкит вожаи арабӣ ё ин ки калимаи арабӣ нишон дода шудааст. аммо муҳаққиқони забон ба он назаранд ки вожаи мазкит ё мазгит аз вожаи масҷид қадимтар буда дар замини паҳновари форс мавриди истифода қарор доштааст. дар мавриди калимаи мазкур, вожаи мазкур, маликушуъаро Баҳор менависад ки дар кутуб ё китобҳои форсии қадим дида мешавад ки гӯё калимаи сурёнӣ аст ки пеш аз ислом тавассути тарсоон ё ин ки масеҳиён аз забони оромӣ вориди забони форсӣ шудааст ва масҷид низ арабии ҳамон луғат ё калима аст ва ин ҳарду луғат дар асл ибрии яке аст. вожаи масҷид дар тарҷумаи тафсири Табарӣ ки аз ҷониби донишмандони империяи бузурги Сомониён 1000 сол қабл навишта шудааст, 114 маротиба ба кор рафтааст ва гунаҳои он мазгит 28 маротиба ва мазгит 9 маротиба истифода шудааст. вожаҳои мазкур дар таърихи Табарӣ низ ки ҳам асри тарҷумаи тафсири Табарӣ мебошад, фаровон ба кор бурда шудааст. яъне аз ин маълумотҳо бармеояд ки вожаи масҷид мисли калимаи фирдавс аз дигар забонҳо қабл аз ислом, шояд 1000 сол қабл ё ин ки чанд сад сол қабл аз зуҳури ислом вориди забони арабӣ шуда, бо гузашти чандин садсолаҳо дар ин забон ҳамчун вожаи худӣ қабул шудааст ва тавассути забони арабӣ ба Қуръон низ ворид гаштааст. ба ҳар ҳол вожаи масҷид ё ин ки мазгит ва маскит ки дар тарҷумаи тафсири Табарӣ онро намозгоҳ тарҷума карданд, вожаи ғайри арабӣ будааст. мо иддао надорем ки вожаҳои ғайри арабӣ вориди Қуръон шудаанд ё ин ки Қуръон аз вожагоне иборат аст ки на арабиянд, балки додани маълумот аст ки воқеан метавонад ки як забон аз чандин забонҳои дигар бою ғанӣ гардад. албатта на дар 1 солу 2 сол ё 3 солу 4 сол. ин буд маълумоти мухтасар дар бораи вожаи масҷид ё мазгит, маскит
ки бароятон мо пешниҳод кардем. падруд то наворҳои оянда.